افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. салом бачаҳои азиз, афсонаи хоби ширин аз радиои тоҷикистон. марҳамат гӯш кунед. захми сухани бад. афсонаи мардуми тоҷик. буд набуд як марди ҳезумкаш буд. ҳар пагоҳ банду табарашро мегирифт, ба кӯҳсор мерафт ва ҳезум ҷамъ меоварду ба пушташ партофта ба бозор оварда мефурӯхт. ҳамин хел рӯз мегузаронид. рӯзе вай як дарахти хушки арчаро афтонда майда карда истода буд ки аз куҷое як хирси калони бадҳайбат пайдо шуда ба пешаш омад. ҳезумкаш хирсро дида тарсиду: аз дасти ин дарранда халосӣ нест, аҷалам расида будааст, гуфта умедашро аз зиндагӣ канд. аммо хирс ба ӯ кордор нашуда пурсид: эй мард, ман дидам ту бо азоби зиёд ба ин ҷо омадӣ, заҳмат кашида дарахтро афтонда майда кардӣ. ба ман гӯй ки инро чӣ кор мекунӣ? ба бозор бароварда мефурӯшаму аз пулаш ину он гирифта рӯз мегузаронам, ҷавоб дод мард. ин тавр бошад, гуфт хирс, ту овораю азоб кашида нагард. ман бекорам. ҳар рӯз як банд ҳезум тайёр карда бурда дар поёни кӯҳ мемонам. ту омада онро гирифта ба бозор бибар. рӯзи дигар ҳезумкаш омад ки хирс дар ҳақиқат дар ҷои гуфтагиаш як банди калони ҳезум тайёр карда мондааст. вай хурсанд шуда ҳезумро пуштора карда рафт. чанд рӯз ҳамин хел давом кард. як рӯз ҳезумкаш фикр кард ки ин хирс ба ман бисёр некӣ карда истодааст, ман бояд ба ивази ин некияш ҷавоб гардонам. вай бо ҳамин андеша ба хонааш омада ба занаш гуфт: то омадани ман ягон хӯроки нағз тайёр кун, як ҷӯрамро ба меҳмонӣ мебиёрам. занаш хуб гуфт. ҳезумкаш ба беша рафта хирсро ёфта вайро ба меҳмонӣ даъват кард. хирс розӣ нашуд, вале мард бисёр илтимос карда ӯро розӣ гардонид. ҳар ду гапзанон ба хонаи ҳезумкаш омаданд. зани ҳезумкаш пешвоз баромада дид ки шавҳараш бо як хирси бадҳайбат омада истодааст. оҳ, рӯям сиёҳ, гуфт зан ба шавҳараш, ҷӯраи ту ҳамин хирси баднамуд аст? хирс суханҳои занро шунида ранҷиду ба ҳезумкаш гуфт: бо ҳамин табарат ба сарам як то зан. занам намедонад ки ту ба ман чӣ нағзӣ кардаӣ, хафа нашав, гуфт ҳезумкаш. аммо хирс ба гапаш истода гуфт: ба сарам бо табар зан, агар назанӣ ҳардуятро кушта хонаатонро вайрон карда меравам. мард ҳайрон шуда фикр кард: агар назанам ин хирси якрав гуфтагиашро мекунад, маҷбурам ки фармонашро иҷро кунам. зада сарашро ду пора мекунам, мемураду ҷонам халос мешавад. хайр, чӣ илоҷ, гуфта ӯ табарашро бардошту бо тамоми қувваташ ба фарқи сари хирс зад. хирс ғарқи хун шуда баромада рафт. ҳезумкаш бовар кард ки баъди ин хирс зинда намемонад, вале ӯ
ин воқеаро аз хотир бароварданӣ шуда, якчанд вақт ба бешаҳои дур барои ҳезум мерафту ба бешае ки хирс зиндагӣ мекард нарафт. хайр, хирску шояд мурда бошад, ба ҷои пештара рафта ҳезумро ҷамъ оварам беҳтар аст, гуфту боз ба ҳамон беша рафт. омада як дарахтро афтонида истода буд ки хирс пайдо шуд. мард ба сари ӯ ки сиҳат шуда буд нигоҳ карда ҳайрон шуд. осоре аз захм намонда буд. ҳа ошно, гуфт хирс, мебинӣ ки аз захми табарат дар сари ман осоре намондааст, вале захми суханони нешдори занат ҳеҷ аз дилам намеравад. имрӯз садои табари туро шунида он захм аз нав тоза шуд. гапи хирс ҳақ буд ва мард чизе нагуфта банду табарашро гирифту бо сари хам ба хонааш баргашт ва дигар ба он ҷангал наомад. бачаҳои азиз, ин буд афсонаи захми сухани бад. имрӯз бошад ба шумоён хоби хушро таманно дорем. хайр, то боздид. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.